Шермаҳмадо ки ҳаме зелен мелен аҷоибот биёяд. Иси нигоҳ ку бача. Бача нигоҳ кана ка я арлаш кунем. Ки ҳам вақте ки бриди ку тилим тилим бриди чӣ шавад? Инам хеле зелен дар дурунаш бошад, а? Анам хе. Дидена? Анаҳа нигоҳ ку бача. И зелен пеленша нигоҳ ку, хе нигоҳ ку, нигоҳ ку чӣ хел чӣ омада. Анаҳа нигоҳ. Аҷоибота гӯшта лаҳмиша би ина нигоҳ ку, гӯшта нигоҳ ку. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим та мегин ахи. Салому алайкум ҳама каса хубин тинҷин. Ана мо дар ноҳияи Вахш шуна Амонатбонк светофор рафтестем. Ана ҳозир ман шуморо як чиз як калаи гов мехарем, ай калаи гов, ай пучки гов, як халадес мекунем, ку чӣ хел мешавад? Шумо фақат лайка зер кунед, тамом. Лайка зер кунед, бо 1000 лайк бигирам ҳамин видео, ман шуморо чира мемонам. Санда тандирӣ мекунем. Нишонтон метам чӣ хел канда кун. Ина каси рамин вақта ёд карда боша, марама тамошо кунад. Светофор ина марама. Лайка буҷо бача. Давом метем видео. Калай биқа. Нигоҳ кун бача. 25 кило брома 13 327 сом. И биқа чанд сола? Ана ки рафтем, ана ки ози тандегира я установка кунем. Болои идаку арматур мемонем. Ина ҳақи арматур хай арматурро бубурем тем ҳай гӯшида. Ина хеш мекунем. На хе мегире? Ана хе мемонӣ. Ихе мемонӣ, ихе мемонӣ. Ана. Чӣ лайк буҷо. Нигоҳ ки чӣ қадар алов дар мегира бача. Ай кала почкашам овардагим, халадес мекунем. Погнали. Кала сухта сухтаймо. Нахи лучше ки томш мети коча намана. Анахи. Ана каси мехоҳад экскаватор шида, ман ҳама номрои телефони ман 8 921 908 07 48. WhatsApp кор мекунам, ман дар Тоҷикистон. Ман замзам ман тра дастгирӣ кунам, ту соҳиби права шав. Пула ту дар ҳамун мерай дар касам месупорӣ, прямо бе посредник. Ҷои гармда бигихта. Марҳамат, ҳамин WhatsApp ам менависи права экскаваторчики лозим, тамом. Хай ман якум бор кадесам, бо нагӯй санро ки калара ҷазир кадӣ, ита кадӣ, ута кадӣ, ира халадес мекунем, ку мебинем чӣ хел мешавад. Почкошам ҳаста. Лайк подпискара фуромӯш накун, погнали. На бача биё, бача биё. Биё бача, ина стаканора брезем. О. Ана. Гарма, гарма. Имрӯз 3 март омада. Сафед шиди, буқаймо сафед шид. Ина ҳами ҷои қиниш ҳами бехи гӯш айда, ин ҳами бехи гӯш, ин ҳами ҷо бехи гӯш ҳамта. Ина халадеси зур мешавада. Намедонам акам таъриф кард 15 кило гӯш дора гӯдурунаш. Лайк подписка фуромӯш накунед, погнали. Ҷудо мекунем. Ана хи мебарем. Дидеси, ана боқа боқидагӣ будайда, фарбеги шаби. Ана хи мебарем. Ана зиёдтия нигоҳ кунед, ира гӯшоша, гӯшоша мегирем, инҷа мепартоем. Ами чи остаткай боша ку мода. Мо инҷа мепартоем. Ана нигоҳ кунед, тай об шишт. Ана инҷа моҳӣ меояд. Моҳи сом, лақабалиқ, бела, амур, инами бало батар ҳамҷа меояд. Ва мо ин моҳиёра бо як видео мекунем, меқапем моҳиро. Иҷа ма ами ӯ оғили ма детажа. Бар саята буд, ӯ чапа шид, иша бу симен блок қад бардошт. Дандону чира би. Ку чира ҳучка звона? Сангали биги звона ҳучка. Ҳучка ҳучка звона. Чанд кило гӯшт мета? Ина нигоҳ кун. Я 5 кило гӯшт аст. Ё бисмиллоҳир раҳмонир раҳим. Ният ба кори хайр, лаънат ба кори шайтон. 11 10 кило. 1 кило сатил 10 кило. Ана 10 кило. 9 кило гӯшт. Ана коз буд уштира. Ира мебарем дегда мезем. Съёмка ка. Аба, нигоҳ ку бача, бача нигоҳ ку. Бисмиллоҳир раҳмонир раҳим. Ният ба кори хайр, лаънат ба кори шайтон. Ира хеле меҷӯшонӣ як бор. Рост ха телефон. 9 кило шидан, 9 кило будан, иш хак иш 9 та мондем, ина 9 мевардора, 9 ни. 8 кило да 9 кило гӯшт сатил қади 1 кило сатил. Аму қасоб гуфт 15 кило гӯшт чапаш ки онашо таваккалш ба худо. Ира я меҷӯшонем, мана нигоҳ кун. Я меҷӯшонем, я тоза мешава, мегирем мепартоем оша, баъд ови свежий партофта холодеса сарш мекунем. Погнали! Лай подсказка зиёдтияй ку. И вақте қишлоқ дар зиндагӣ мекунем, остатка гуфтани чиз не. Ина мираем, мегирем, ноҷода мепартоем, ин поворотам моҳӣ мезанам, моҳӣ, моҳӣ мехӯрам, омӯхта мешавам. Баъд закатушка мепартоем. Ира бо унао гардиш намепартоем, унао парада. Инаира и параш намепартоем, нигоҳ. Анаира наҷара мепартоем. Ина устухонора бе. Хай мо саг паг надорем. Дига ҳами ёрам мепартоем, ҳами моҳи ҷамъ шавад. Моҳи ҷамъ шавад. Анаҳа, бача, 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 бача. Ана хеле реза мекунем. Ана реза мекунем, инаи резакагиёро иҷа мепартоем. И косамон барои чия? И коса барои холодеса, иш барои бирёнӣ. Як дунё холодес мешавад, и 16 кило холодеса ки мехӯрад иҷода? Хай хӯранда бисёр худоро шукр. Серано 17 кило буд. Ҷуш. Ана биё съёмка кун, ина чӣ хел нигаҳ кун, абача ин лаҳми гӯшта би, абача гӯшта би. Ира ҳозир мо реза мекунем, ина майдаш барои холодеса. Ина барои холодес, ина хеле лингам гирифтагием да, ина линго қати. Ура холодес мекунему, аиша бирён мекунем. Ина калон калонша бирён мекунем. Руған руғанда мегирем. Баъд майда майда бироварда вилка қади задан мегирем. Лай подписка фромӯшаки погнали. Ана нигаҳ кунем бачаҳо, як 5 килоша гирифтем, майда майда реза кунем барои чира холодеса. Ина ҳа нигаҳ кунем. Ина линг шад, линг шад, диди ина линг, линг. Ана холодес мо як соат меҷӯша. Як соат меҷӯша. Ха бо дандон хадия мечушемш, ку чӣ хел шид? Ҳам мулоим шид, мемонимш. Приправа овардагиам. Чеснок, майдашда, зелен, пелен, ҳамара мепартоем, хушру чӣ мешавад? Тайёр мешавад, хай пигаю, пигаю, пигай дигада тайёр мешавад. Дар холодильник мемонем 100%. Ина тари хаф мекунад, хафошро та мегирем, та мепартоем. Инам хеле. Ягон ҷои душвориш нест. Я 10 кило гӯштам гирифтем. 10 кило гӯштам кард. Гирифтем, мондем, ура бирён мекунем. Дар дурун руған мемонем, ҳами боз свет нест, ку свет мирия. Дар холодильник вайрон мешавад. 10 кило гӯшт ба даҳан осон. Ура хӯрдан шавад. Лай подписка фромӯш накунед, погнали! Ана гаши шукро ба реза кардем, тамом бачаҳо. Чеснока реза кардем, майда кардем. Устухоное ки инаи линги почки чира гӯштоша майда кард, най холодеса, холодес мо ҳамин қадар шид. Ана ки мо чӣ кор мекунем? Якм приправара мепартоем. И зира. Зира хе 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 мезанем. Ина бисмиллоҳи раҳмони раҳим, ният ба кори хайр, лаънат ба кори шайтон. Хай холодес девона шид, ҳамин маълум айда. Маълум ай. Баъд иша мешапем ҳозир. И ҳамун чи ай? Аралаш мекунад. Тамом. Гаши укропа мепартоем. Чеснока мепартоем. Ана хе чеснок, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, чеснок девона. Ина нигаҳ кунед, реза кардагием хушру. Як ду головка чеснока мегири, реза мекунӣ, и где-то 1,5-2 соат об дар ҷӯшондем. Инаи устухоно ҷидо шид, инаи устухоно ҷидо шид, 1-2 соат. Ана баъд аз 2 соат гирифтем, камтар Хунук наши, бояд хунук накардан, ира бояд тари кунӣ. Ана ака, ози приправа аралаш мекунем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ина ҳами гӯшти лам ламайда, ҳами фақат мезанида, фақат мезани. Ана хе аралаш кем. Ана нигаҳ кунед, ана гашниш укроп, гашниш укроп, укропи холӣ буда. Ина нигаҳ кунед, инам аралаш мекунем. Шермаҳмадо, ки ҳами зелен мелен аҷоибот биёяд. Иси нигоҳ ку, бача, бача, нигаҳ кун. Ана аралаш кунем, ки ҳам вақте ки бириди ку, тилим тилим бириди, чӣ шавад? Инам хеле холодец мо тайёр шид. Ина як шав истод холодильник да. Ина нигаҳ кунед, ҳозир мо қати шумо ира мебирем. Хай, инҷа ма биридим. Ҳозир ина хе, ҳозир мо ира чӣ мекунем? Қати зелен мезанем қати шумо. Анаҳа, тарелканамоно. Анаҳа, нигаҳ ку, бача, и зелен пеленша нигаҳ ку. Охи, нигоҳ ку, нигоҳ ку, чӣ хел чӣ омода. Анаҳа, нигоҳ, аҷоибота. Гӯшта лаҳмиша би, ина нигаҳ ку, гӯшта нигаҳ ку. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Та мегини, ахи, зелен қати ку мезани. Нуна бискани, нуни хонагия қати ётуга боша, лайка биҷо. Аҳа, ба дараҷаи олӣ гамин 100%. Я бехи о холодец о, ки дар бозор мефурӯшанд, бо дигаран желе хуш мекунад. Ида ин натуральный. Бача, як кала 15 кило гӯшт кард, 25 кило ба устухон пустухонаш, 15 кило гӯшт кард, 10 кило устухон. Қадам мегирам. Бачаҳо рафтан, экзамен супоридан. Ман ҳами экзамен видеошро мемонам. Ранги ҳами мардаку шумо ғайрат кунед, соҳиби права экскаваторщик бишед. Салом алейкум, акай Зоир, сози тенҷи, саломатӣ, хубан, акай. На ба ёрдами худат омадем, супоридем ҳама культурни. Ина дар стансияи кучи поезем, насиб боша, бо обратно. Давай. Лайк, подписан фаромӯш накунем. Видеои мо ба охир расид. Каси правагира, номрои телефони ман 8921 908 07 48. Ватсапш кор мекунад, Тоҷикистонам занг бизанед, ман шуморо соҳиби ҷои кори экскаватор, права экскаватор туғритон мекунам. Погнали!